Расули Акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: як марди мусалмон ё ин ки як зани мусалмон ба мушкилие гирифтор шудааст ва аз Аллоҳ ҷалла ҷалолуҳу дархост мекунад, дуо мекунад ва гиря мекунад барои ҳалли мушкилияш ва аз ҷониби Аллоҳ ҷалла ҷалолуҳу барои ҳалли ин мушкилӣ ҷавобе намеояд. Ин шахс фикр мекунад: ман намедонам, барои чӣ Аллоҳ аз ман нороз шуда бошад. Ҳатто фариштаҳо дархост мекунанд: ё Аллоҳ, ин бечора дер боз мегирияд ва аз ту ёрӣ мехоҳад. Ё Аллоҳ ҷалла ҷалолуҳу, эҳтиёҷашро бароварда гардон. Аллоҳ ҷалла ҷалолуҳу мефармояд: أحب أن أسمع حنينه. Маро бисёр хуш меояд аз гирияҳои ин. Ман мехоҳам лаҳзае боз бигирияд. Агар ҳоҷаташ дар ҳол бароварда шавад, дигар гирия намекунад. Ин шахс барои ҳамин дер шуда истодааст, на барои ин ки ман нороз ҳастам. Вассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ин наворро нашр кунед, зеро ин ки суханони хубро барои дигарон расонидан садақаи ҷория аст.